Бародаро, ғанаҷин, ин ғанаҷини ёша чандш мегӯй, ака? Чандш мегӯй? Панҷ? Бозор чанд шуд? Ине 5000 сомониш мега, бозорда 4900 шудан, бародаро. Додагиш нест ки ғанаҷини ёша. Ғанаҷини ёш 5000 сомониш мега, да 4900 надодаш. Бародаро, ин ҷӯшҳо, ака? Наход одам бака. Бародаро, гови ҷӯшо пистунаш чандиш мегӯй, ака? 5,5 ҳазор сомониш мега. Ин бозор чанд чикар? Салому алайкум, сози, ака, тенҷи? Салом. 4450 сомониш кам, бародаро, додагиш нест. Гови ҷӯшо 5,5 ҳазорш мега, 4450 сум надодаист ҳасташ. Ина, бародаро, гови буғыз. И чанд моҳа бошад? 7 моҳа буғызе, бародаро. 2 моҳига нигаҳаш мекунӣ, мезояд. Чандиш мегӯй? 7,5 мегӯй. 7,5 ҳазор сомониш мега. Бозор чандиш кард? 7,5 ҳазорш мега, бародаро, бозорда 6,5 ҳазорш канд. Ягон гусала кардия ё чандта кардия? Дута кардия, сеюмш дар шикам шуда. Дута кардия, бародаро, сеюмш дар шикам шуда. Бародаро, 7 моҳа буғыз, гови буғыз. Бародаро, гови ҷӯшо, ин гусалаш биқача ё анаҷине, бародаро. Чандум гусалаш бошад? Шашум ша ё шашум гусалаш, бародаро. 8 литр шир дора. И чандиш мегӯй? Бозор чанд чика? Ҳашта? 10 000 сомониш мега, бародаро. Бозорда 8000-ш канд, надодаист аст. Шашум гусалаша, 8 литр шир дора. Ҷинакаш гови ҷӯшо 10 000 сомониш мега. Одам имрӯз дар сешанбозор беҳад бисёр, бародаро. Гови ҷӯшо. Ина, бародаро, ҳарди ё ғанаҷина 6,5 ҳазор сомонӣ шудан ҳардиша. Ҳардиша 13 та гуфтая, ҳардиша 13 000 сомонӣ меган, бародаро. Ғанаҷинои ёш 13 000 сомонӣ. Ин бозор чанд чиқар? Даҳним. Бозорда 10 500 сомон шудан, бародаро, додагишон нест. Ина 13 000 мега, бозорда 10,5 ҳазор шудан, бародаро, ғанаҷинакҳои ёш. Ина, бародаро, ғанаҷини ёш, ҳоли ягон бор зоидагӣ нест, ягон бор зоидагӣ нест. Чандиш мегӯй, ака? 7,5 ҳазор мегем. 7,5 ҳазор сомониш мега. И бозор чанд чика? 7,5 ҳазор сомониш мега, бародаро, бозорда 6,5 ҳазор шикан, додагиш нест. Ғанаҷини ёш, ҳоли ягон бор зоидагӣ нест, бародаро. Ғанаҷина дар 6,5 ҳазор сомонӣ нав инҷа пурсидаи сабданаш надодаш, бародаро. Гусалаш ғанаҷина кард. И чандум гусалаш бошад? Якумша ё, бародаро, якумзоя. Чандш меге? Ирам съёмка ка? Чиба? Чандш меге, ака? Говдора мегем. Э, акай баро. Ман ё нака. 7000 сомониш мега, бозорда 66. Ина ҳозир зорааш кардсан, дар 66 надодаи састиш, бародаро. Шир чанд қайд дошта бошад? Кия мегӯхар? Гӯхар кия? Ҳеҷ каго намехарам. Просто нархи навора. Э, бугӯшам хело. Нархи навои гови. Гов ферма ферма дорам. Не, не, не. Гов ширу надорам, 1 литр метиҳад. Надорам. Гова гусала дорад. Вообще сина надорад, гусала карда, сина надорад. Тағоиҷон, чандиш мегира? Гова чанд меге? Даҳта? Гови ҷӯшора 10 000 сомонӣ мега, бародаро. Пистунаш. И чандум гусалаша? Сеюм гусалаша. Ғанаҷина, бародаро. И бозор ягон нархш кард? Бозорда чандиш кард? Бозор да бародаро 7200 сомон шкан, дақиқа додагиш нест. Ин шир дора чанд қай? 3 литр бародаро шир дора. Барои ту ака. Салом алейкум. Ина бародаро гови ҷӯшов. Раҳмати калон. Ака ира чанд гуфте? Ила 9.5 гуфтам. Ина бародаро гови ҷӯшоро 9.5 ҳазор сомонӣ мега. Биқачай бародаро. Бозорда 8500 шикан додагиш нест. И чандум гусала гуфт? Сеюм гусала шуд. Сеюм гусала шуд. Шир чанд қай дора? 5-6 литр. Ина бародаро 5-6 литр шир дора. Сеюм гусала шай. Гарант шикатия бародаро. 9.5 мега? 9.5 мега я? 9.5 мега. Бозорда бо қанг арзонш кайсан додагиш нест. 5-6 литр шир дора бародаро. Ина бародаро ғанаҷин ёш. Ина чанд мегӯй ака? 6000. 6000 сомониш мега. Ин бозор чанд шка? Чанд шка? 5600 сомонӣ. 5600 сомонӣ мега бародаро. Бародаро ғанаҷин ёш ба қахор шидаги. Раҳмати калон ака. Инез ғанаҷина ишани. Ака ира чанд мегӯӣ? 54. Савдош нест аса? 5400 сомон я савдош нест аст бародаро. 5400 сом савдош шудааст. Ғанаҷин ёш. Ағоҷон чанд чӣ мегӯӣ? 6300 сомон ғанаҷини сафед. Ин бозор чанд шикар ака? 54? 5400 сомон бозор кардиш бародаро, дақиқа додагиш нест. Ғанаҷини ёш. Ҳол ягон бор зоидагӣ нест? Ягон бор зоидагӣ нест бародаро. Тағои ғанаҷина чанд? Бихачаё ғанаҷин? Ғанаҷин чанд чӣ мегӯй? Ғанаҷина бародаро 5.5 ҳазор сомонӣ мега. Ин бозор чанд шикар? 46? Бозорда 4600 сом. Не, 4600 сомон бозор кардаш. Дақиқа додагиш. Иша чанд мегӯй? Ҳар чанд пая не? Ҳариш 5. Швед дастан бародаро 5.5 ҳазор сомонӣ шунида. Не, не, худа диёр намеяка. Ина бародаро нархи навои ғанаҷина. Ина бародаро ғанаҷин. Чанд чӣ мегӯй ака ҷон? Не, мо одам камера намешавад. 48? 4800 сомонш мегӯяд ин ғанаҷина. Ин бозор чанд чӣ кард? 4350 сом бародаро бозор кардаш додагиш нест. Ғанаҷин ёш. Иша чанд мегӯй ака? Ака ягон бор камера кам. Набинам одама камера. Биқаё ғанаҷин? Чанд чӣ мегӯй? Ина бародаро ғанаҷини алара 5.5 ҳазор сомонӣ мега. Ин бозор чанд чӣ кард? Бозорда 4500 сомон. 4500 сомонш кард додагиш. Иша чанд мегӯй ака? Инера 5000 сомонӣ мега. Ира бозор чанд кар ака? Ҳеч нагааст. Бозорда ҳеч карди нест. Ишам ғанаҷин ёша бародаро. Ака биқачата чанд гуфтӣ? Инай биқара 5000 сомонӣ мега биқарак ёш. Бозор чанд чӣ кард? Бозорда. Бозорда бародаро 4300 сомон шиканд, 5000 сомонӣ шуд. Ина бародарои биқара 8.5 ҳазор сомонӣ мега. Биқарака 8.5 ҳазор сомонӣ. Бозор чанд чӣ кард гуфтӣ ака? Бозорда 7600 сомон шиканд бародаро додагиш нест. 8.5 ҳазор сомонӣ не биқа. Иша чанд гуфтӣ ака? Инаи бихара бародаро 9.5 ҳазор сомонӣ мега. Ира бозор чанд кар? Ира бозорда 8500 сомон шиканд додагиш нест. Вой калон соз. Ина бародаро и биқара қатини биқа 20700 сомон савдо кайсан 20500 да надодаи састаш. Инаи биқара Қатиё инаи бақаи дигари 20700 сомон мега, дар 20500 сом надодаист шуд. Бақои калон калон дар 20500 сом надодаист шуд. Эй, таблетка чанд сомонӣ буда? Ина бародаро гунаҷина 3500 сомонӣ. Чанд кайсе шумо ака? 3050 сомон надодаист, 3500 сомониш мега гунаҷина ки ёш калаш сафед. Тағоира чанд меге? Соҳибаш неста ка? Ака ира чанд меге? Чанд чӣ меге? Ира 28800 меге. На бародаро 2800 сомон. Савдо мешавад. Ин бозор чанд шикаст? 24 кадам. Бозорда 2400 сомон. Кардан додагиш нест бародаро. Иша чи ака? Ин бақача. Ин бақачара чанд меге? Ира 2800 сомон. Ира 2800 сомон. Ин бозор чанд шикаст? Ира 25 кадам. 2500 сомон бозор чанд шикаст бародаро додагиш нест. Ина бародаро бақача. Ира чанд гуфти ака? Чанд чӣ мегӯй? Ира 4 мегӯ савдо мешавад. Инаи бақачара бародаро 4000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. Бозор чанд шикаст? Бозор 35 кес. 3500 сомонӣ бозор прайс аст бародаро додагиш нест. Тағои чандш мегӯй бихара? Не тағои, ҳам блогерро бовар ки метарсӣ. Нарх ҳавоӣ ай бугу. Ина ҷои пулгириш примерно 4000 яхеш мол бизнеса кайф мепаразад. Фаҳмидӣ? Мо дар Россия тамошо мекунем, да? Ҳазор раҳмат. Чандш мегӯй? Ина я 5.5 ҳавоӣ мегумош. Не ки мақсад 42, о 42, 41 ҳам хеле меравад. Ҳазор раҳмат. Кайф нанам чи. Конкретный одам фаҳм. Барои ман хеле модами бозорам. Рост, ина бародаро, ҳамин 42, 43 да розия ки 5.5 мегум нарх ҳавоӣ аст. Ҳазор раҳмат. Дил тухним нарх 42 ҳам мехарӣ, савдо ҳам нест. Бош яка. Ҳамин молхари пулаҷанги оз арзон чиза бигирӣ. Ҳазор раҳмат, раҳмат калом. Салом алейкум. Соз яка тинҷ. Ака чанд мегӯй ра? Ира 35 мегӯям. Гунаҷина бақача? Қача. Не бақачара бародаро 3500 сомонӣ мегӯй. Ин бозор чанд шикаст? Ира бозор 3000. Бозорда 3000 сомонӣ шикан бародаро. Ака ира чанд мегӯй? Ира 35. Бақачаи бародаро 3500 сомониш мегӯяш. Ира бозор чанд кард? 3000 шикаст. Ишам 3000. 3000 сомониш мегӯяд. Бозорда 3000 шикан додагиш нест. Ишам чанд амуха ё? Боқӣ дора биги ака. Ишам 3500 сомонӣ мега бародаро. Бозордам 3000 ишам тагиам. Бақачако ёш ёш. Тағоиша чанд меге? Гунаҷина бақача? 4200 сомониш мега ин бақачара. Ин бозор чанд шикаст? Бозор 36 3600, 3700 шикаст додагиш нест. Иша чанд мегӯй ака? Иша 4000. Ишам 4000 сомонӣ мега. Иша бозорда 3500 сомонӣ кайсам. 35 кадам. Ай сара камера ки чӣ гап? Барои YouTube ака. Тағои чанд чӣ меге ира? Ир чанд чӣ меге? 5000. Бақача ё? 5000. Бақача ё? Айда майда ҳай. Е хох савдо мекунӣ ё ака? Мақсад чандиш мегӯй тақрибан? 4000. Бозор чанд шикаст? Бозор нама 37, 37. 4000 мега, 3700, 3800. Барои YouTube ака. 3700. Эй, намира биги ака. Ина гӯшти гунаҷин 50 сомон. Нархиш 50 сомон. Ина лимон ичи 5 таш 10 сомай, 4 таш 10 сом. Лимонҳои хаби, майдош 4 таш 10 сом, калонош 5 таш 10 сом.